ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, ҳамаро ба омадомади моҳи шарифи рамазон муборак мегӯям. ба ҳамаи шумо муборак бошад. мехостем ҳамин видеоро ин хак тамошо мекардед, ба далше дар бораш гав мезадам. барадаи соска ты я мир қанчиқ сифат будай. барои гадогид ман гуфтам ки гадоги нак бу ай мардум сунна талбе мардуми муҳоҷира ба ҳоли худаш монд. ты хести гирия кардӣ, ихелӣ кардам, ман хубӣ кардам, я бор историят кардам, ту мара ихелӣ кардӣ. харашо, раҳмат барои кадагид, ҳазор раҳмат барои ҳамун кадагид. не ки ту дар эфир гуфтае ки анами ма дигаҳе гуфтагим шайхи мирғ бирида. агар ман ҳамин видеота вообще запис экран накардаги бошум, ягон видеота запис кардаги набошум, биридагӣ набошум, ту зани мардум, ту соскачаи мардум, майли агар ман набирида бошум ҳамин видеота, ту зани мардум, соскачаи минетницаи мардуми, ту пешаки нахе балаболид нак мирғи ҳайвон билад камтар даҳанта нигоҳ ки рамазона намехонда. барои як гапи гуфтагим ки моҷирора нарасен, талбандагӣ накунен. хести гирия кардӣ, ҳар ҷода балаболид кести. ман айқафот ғайбат кардан нестам. ҳамун бародар видеора партов, ман партофтум. ҳамин хоҳиш кард партофтум. не ки мада бисёр видео омадагия. ман гуфтам ака чӣ накунам. не ки ты ганда мирғи балабол соскаи минетница буда. ты айби ма боша биги видеои мара партовуз духта чи айб дора барои ҳақораташ. мардума ҳақорат мекунӣ, бо ахта аправдат мекунӣ. мардуми чи нагам бо ты чи ягон падари миллат ки тари трай чи наган. ты я соскае, я соскачае, фаҳмид, як куни последни педарази петухи гап дорӣ. барои як даҳан сухане ки ты талбандагӣ кардӣ. ман гуфтам на талб мардума. хести гирия карда ҳама ҷо звону дроз, дараҳи дроз гав мезанӣ. як камтар гапта фикр ки ты одами калон ба ақл фикр накунӣ, ранги қанҷхо рафтор кунӣ. барои талбандагӣ нак гуфтагим хести видео бировардӣ, ҳама ҷо дар қафом гав зести. мане ки айқафот дар эфиро ҳам гав намезанам, ранги ты нестам. ман открита мегум, ты я соскаи последни пидарази петухи қанчиқ сифати. тыра ҳамия бур камтар ранги парвизи арӯстае ку нам путки дабру камтар абижат куна ранги қанчиқо гирия мекунӣ. шаҳзода чи айб дошт дар иҷа? гирифти видеоша монди. ты мара видеома мон ина ман сексома мепартум, парнуха эротикара мепартум, биги монуш. ты хеле занакбозӣ накӣ. ман гуфтам ты инами ноҳақӣ. ты наход бихези бугӣ ки барон пулои мардума хӯрда боша ош шава. ман гуфтам ты ниправи даҳамиҷа ҳаромхӯрида ты ош шава гуфтест. мардак ба эмон мешидӣ, худотарс мешидӣ, хайб да дуромада хта хайб кадеста будӣ. ты даҳамиҷа справедливиста бояд ты мебировардӣ, на ин ки фалон писмадон ихели ӯ занак ихелия. ты гӯш ки ты пули мардума ҳаром хӯрдеси, лақмат ҳарома. ты да не интерес неайда ҳалол ҳаром чияй, фаҳмидӣ? мехези звону дроз гав мезанӣ. биё ина эҷа турник бизанӣ. бача ты мардак шад қатӣ ма гап зан, дар рӯи ма гап зан. да эфиро мехези лақ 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 открита намехе видео обращение кардисам. да ты я мирғи соска последни петух пидарази. худ рамазон омадеста бахшиш ай кулли мардуме ки хафа карда бошум. узур мардум, омадомади моҳи шарифи рамазон ба кулли мусалмонон муборак боша. кадомира ранҷонда бошум бахшиш, узури зиёд. мирғ соска мегӯй да эфир ман звон задестам ё ки ту он одами звон мезана ку намуна соска мега. ман медонам ки ту дирнакӣ сӯхтести шав дар хобот барада тиҷӣ медуроя. мара мегӣ ту одами худотарс мешидӣ, ай худо метарсидӣ, шаҳзодара дар каналат намемондӣ. охир ту мирғ
خدا ترس میشیدی همون در افیر نمیبروردی نمیگفتی زوان تبرار ما کیف کنم و زوان شمه برورد عیسی تو زوان تا دکسه زوان با زوان نمیکده نقده باز این ویدیو منتاج رفته زن قطعی نه ویدیو نو کدگید سوسکا بگی کوز میبینیم سوسکا که از یوتیوب دمه بروی این ویدیو چند قپه سالی در اینستاگرام کم پرسموتر شدگه یوتیوب در چود که بعد نشه باید داره کروچه مره تو یا پجیز نی قرض داری ایمان